намекунӣ ту? Э, я шӯхит кардам, тоба дарам қар мекунам. Э, бачама, туй дорам, шу мекунам. Э, не. Не, бешӯхӣ ки туй дорам. Муборак шавад. Ҳафтаи дигар шу мекунам. Туй биё. Мара нигоҳ кун. Ҳамин либосот кардӣ ё арӯсӣ мепӯшӣ? Чӣ арӯсӣ мепӯшам? Овардан тавхӣ? О, фасон. Дар куҷо шу кардасте? Дар Дашанбе. Чӣ? Дашанбе да. Дафшакати шу кунӣ. Дашанбе не, душанбе. Сешанбе? Душанбе. Хай, шумо душанбе мегӯя, мо Дашанбе. Хай, Дашанбе бошад, дар ҳамин қишлоқ шу мекардӣ. Хай, худаш маро маъқул карда. Лекин биё та обязательно, дугончик. Свидетели ма охи чӣ? Чихе? Охи ма беғазай, ту дигар ягон дугона надорам, ҳамаш ҷура. Ҳамаш бачояй гу? Ҳо, ҳамаш бача. Майла. Хай, дугонҷон, ман бурам ҳам кор Майла, дорам, хая? қафои корам. Маям кор дорум, бурам. Э, бачо. Э, ай ҳами гапот намондӣ. Биё, биё, бизанем, бачаҳо, бизан. Э, Қошҷон, молодец, молодец, ахир гирифтан та. Худо шуморо насиб кунад, Худо акморам хушбахт кунаву шуморам ҳам хел ранги мо хурсандия насиб кунад. Омин, омин. Ана ҷура, хай, ягон камбудӣ буд, ягон вай буд, хай, даи даводави туй, бахшиши зиёд, ака Раимҷон. Бачаҳо, хуш омада як бор дига. Ягон камбудӣ бошад даи даводаву туй тавтоз, хилош мешавад, хилош проблема нест, Қурбонҷон. Худо морам аки хушбахт карда, иншоаллоҳ. Ана мо соҳиби ясамуда саршиш, сари шумоам дута шава. Насиб ахир гирифтан та, Қурбонҷон. Хай, бидай одаме ки маро бигира. Хай, майли, пеша рафтан я чиза гума. Хай, мо дӯстем, бародарем. Гапи бара тамоман хато нафаҳмид. Ҳамин дигар ягон бо сидан я? Не, аки, сидан не, ҷои хатогиам надора, ҷура. Аки, медонӣ ки хонаи мо хеле вайда сахтанд, мо дидана хеле гап нест. Мақсад ҳамиҳо. Баъд ма бо медонӣ чӣ, ана арӯса дар сараш ҳамон хатара мемеша, бо ягон чи парт паранҷие ки пеша маҳкам. Рӯшан мардум набинанд. Ма дил бадраш ки баъд мухи ҳоли рост шагу, ман надидам арӯса. Ҳамин модар ма гуфтум: «Очаҷон, ту бимаъқуле, ма да маъқул, тамом». Хай, тамом, агар вақта намегирем, бара кору бора би. Ҳазор раҳмат. Бо баҳ наша, шер. Э, моро дӯстом шере, моам шерем. Сиёсата саф. Ҳамин қошо маълума ки шер мухи ха шерка. Рафтем. Хуш омаде, э, ҷуро, хуш омаде, хуш омаде. Асалҷон, асалаки ма диҷуши. Э, бача, э, айба, э, бурои раисари шарманда, ин тоқиша биё. Изона мекаши, тоқи аруса мегири. Шарманда, айба, ман гӯш кун. Э, хитайта левин каде буда пеш ман, тепкара мо буро кунам. Шарманда, меҳмони гуфта изона мекаши, хонаи хоби мо. Э, бача, мара гӯш кун. Чира гӯш кунум бо? Изона мекаши. Хита левин каде ҷа? Охи, як минут мара гӯш куне. Чира гӯш кунум бо? Айда шармандагита, а шармандагита гӯш кун. Ё бо ягон қилиқи дига ҳам дорӣ? Шумо як бор мара гӯш мекунед? Ина гӯш кардестам, гӯш кардестам, а. Шумо медонед ма киям? Кӣ? Ма ҳамун келини хушкардаи очаи шумо. Чӣ?